Ин яхдонҳои махсус барои нигаҳдории ваксинаи Пфайзер, ки бори нахуст ба Тоҷикистон оварданд, пешбинӣ шудааст. Ваксинаҳоро ҳам Амрико дар доираи барномаи Ковакси Созмони Ҷаҳонии Тандурустӣ ба Тоҷикистон дод. Дар маҷмӯъ ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба Тоҷикистон зиёда аз 2 100 000 воя ваксина бар зидди COVID-19 кӯмак кардааст ва барои эмгузаронии 1 миллион одамон ё 18 дарсади аҳолии синни аз 18 сола боло мусоидат хоҳад кард. Тоҷикистон то кунун тавассути барномаи Ковакс беш аз 4 миллиону 900 ҳазор воя ваксина гирифтааст. Вазорати тандурустӣ мегӯяд, тақрибан 2 миллион нафар ваксина гирифтаанд. Шаҳри Душанбе аллакай аз гурӯҳҳои мақсаднок 99,4 фоизро ташкил кард, Бадахшон 60 фоиз, вилояти Суғд 33,1 фоиз, Хатлон 30 фоиз, ноҳияи тобеи ҷумҳур 30,6 фоиз ва фарогирии умумӣ 39,4 фоиз ташкил медиҳад. Намояндаҳои Вазорати тандурустӣ таъкид карданд, ки шароити нигаҳдории Пфайзер пурра таъмин аст. Ваксина бевосита сурат мегирад. Ҳамин форма хати аз тарафи мо ва аз тарафи дигарон қайд мешавад дар ҳуҷҷатҳои махсус ва баъди ворид гардидани он ҳамун сӯзандоруҳое, ки мо ходи бояд муддати то як моҳ ворид шаванд, ворид гашт, мо аллакай дар асоси супориши Вазорати тандурустӣ ва мо аллакай ваксинатсияро. Дар Тоҷикистон бар асоси дастури ҳукумат бояд тамоми афроди аз 18 сола боло ҳатман ваксина бигиранд, ҳарчанд иддае гуфтанд, ки ваксина гирифтан бояд ихтиёрӣ бошад. Дар чанд рӯзи ахир мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ягон мавриди сирояти беморӣ сабт нашудааст, ҳарчанд шубҳаву гумон дар ин бора зиёд аст. Вазорати тандурустӣ гуфтааст, ки аз замони хуруҷи беморӣ то кунун беш аз 17 ҳазор нафар ба COVID-19 гирифтор шудаанд ва 124 кас фавтидаанд. Оморе, ки на ҳама ба дурустии он бовар доранд ва мегӯянд, шумори гирифторону фавтидагон ба маротиб зиёдтар аз гуфтаи мақомот аст.